Салом ба ҳама. Имрӯз мо дар бораи прогнози рубл ва доллар гап мезанем ва ман дар форекс сделка кушодагӣ будам, яъне ки позиция кушодагӣ будам, аммо қулф мекунем, яъне ки мепӯшем ва аз нав позиция мекушоем. Дар экрани худ дида истодед чӣ хеле ситуация аст. Доллар рубл нисходящий тренд рафта истодааст, яъне ки поён рафта истодааст, нисходящий тренд меноманд ва агар ки дуртар бинем дар як соата таймфрейм бинем, агар ин треугольник пайдо шуда истодааст, яъне ки ин треугольник нисходящий треугольник мебошад. ҳозир метавонад то 68 рубла фурояд доллар. Баъд ман сделкаи худамро қулф кардам, яъне ки боз аз як шудем ки барои ман сделка шудагим барои доллар қимат мешавад гуфта сделка шудаги будам. Ҳозир доллар арзон мешавад гуфта сделка шудам ва то 68 рубла метавонад арзон шавад доллар. Баъд аз он метавонад то 78 рубла боз аз нав хезад. Барои он ки дар технический анализ карди бинем, агар бояд ҳамхелӣ шавад, лекин ин боз дигар факторҳо ҳаст ки метавонад бо дигар ҷоба, яъне ки ё қимат ё ки арзон шавад. Барои чӣ доллар арзон шуда истодааст? Барои он ки нефт қимат шуда истодааст, нефт доллар ба барои ҳамун доллар арзон шуда истодааст ки метавонад баъд барои ҳама валютаҳо арзон мешавад. Аз ин ҳисоб боз ҳам рубл барои ҳам рублам арзон мешавад. Мехостам ҳамин маълумотро ба шумо расонам. Раҳмат ки тамошо кардед то охирша. подписаться кунед дар ин канал, лайк монед ва комментарий данависед аз фикри худатон, чӣ фикр доред дар бораи рубл доллар. Ва хай то боздид дар дигар видео.